İnternet tabii kullanır. Ne roid kanalı buradan çıkıyor. İşte Uca Atacan Oğuz var ya. Oğuz kameralar. Faris, در پیش کامera işte telefon قطع نداره. در حالی که اینجا آواز میرود. Прямо до места. Ай, Рафик, Бисмиллахир-рахманир-рахим. салом арз мекунем ба тамоми мухлисони футболи меҳан, ба онҳое ки ба чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Легаи Якум таваҷҷӯҳ доред. шуморо ба варзишгоҳи марказии ноҳияи Рудакӣ даъват мекунем, чунки маҳз дар ҳамин варзишгоҳ бозӣ миёни дастаҳои рангони ҳамин ноҳия ва Сарои Камари ноҳияи 5 сурат хоҳад гирифт.
бояд гуфт ки дидори дастаҳо шомили даври 17 лигаи якум аст ва аллакай се рақобат дар доираи ин давр баргузор шуд. Аввалин бозии миёни дастаҳои парвози фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Хуҷанд ва ваҳдати шаҳри Ваҳдат буд ки дар варзишгоҳи фурудгоҳ баргузор шуд ва шогирдони Алишер Палвонов тавонистанд ки дар ин рақобат се голи беҷавоб ба дарвозаи Ваҳдат бизананд ва бо ҳисоби 3-0 ба пирӯзӣ даст ёбанду мавқеи худро дар садри ҷадвали мусобиқа беҳтар кунанд. Баъдан дар варзишгоҳи марказии шаҳри Панҷакент дидори дастаҳои Саразм ва Сарҳачӣ сурат гирифт ки он бозӣ мусови ҷанбаст шуд ва шогирдони Мубин Эргашев як имтиёз ба даст оварданд. Бозии охирин ин рақобати дастаҳои Мастчоҳ ва Шодмони Шаҳриҳисор буд ки дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Мастчоҳ баргузор шуд ва бо ҳисоби 2-5 ба суди дастаи Шодмон хотима ёфт. Бояд гуфт ки дӯстони азиз, дастаҳо аллакай таҷрибаи бозии миёни ҳамро доранд. Онҳо дар марҳилаи аввали мусобиқа, аниқтараш дар даври чорум бо ҳам андари майдони рақобат шуда буданд. Бозӣ дар варзишгоҳи марказии ноҳияи 5 сурат гирифт ва бо ҳисоби 2-1 ба суди бозигарони дастаи Сарои Камар хотима ёфт ки голи аввалро дар он рақобат Сорбон Гирдаков ба ҳадаф расонид. Баъдан бозигарони дастаи Рангон тавонистанд ки ба он гол ҷавоб бидиҳанд. Давлатҷон Орзузода буд ки голи бозигарони дастаи Рангонро ба ҳадаф расонид ва баъдан бозигарони дастаи Сарои Камар бо роҳбари Соҳибҷон Ваҳобов голи дуюми дастаи Сарои Камарро ба ҳадаф расониданд. Ногуфта намонад ки дар он рақобат ҳар ду голи бозигарони дастаи Сарои Камар аз зарбаи ҷаримавии 11 метра буд. Бисёре аз коршиносони футбол бар он назаранд ки дар ин рақобат ҳар ду тим ҳам бозии зебо ва ҷолиб нишон медиҳанд, чунки камбудиҳои кадрӣ дар ҳайати ҳар ду тим ҳам дида намешавад. Ягон бозингар ҷароҳат надорад ва ҳайати асосии ҳар ду тим ҳам имрӯз дар ҳайати аввалия вориди майдон гардиданд. Дастаи Сарои Камар охирин рақобати худро муқобили бошгоҳи Исфара дар майдони худ доир карда буд ки он бозӣ бо ҳисоби 12-0 ба фоидаи шогирдони Аловиддин Мавлонов ҷанбаст гардид. Садои уштаки довар баланд мешавад. Дӯстони азиз, бозӣ расман оғоз мешавад. Биёед ман аввал шуморо бо ҳайати аввалияи дастаҳо ошно намоям ва баъдан шарҳи бозиро идома хоҳем дод. Эҳсон Чалаев бозигари дастаи Рангон аз канори ҷаримагоҳ буту буд, ирсолам ба дохили ҷаримагоҳ анҷом дод ва чӣ гуна ки дидед, Сафар Наботов дарвозабони дастаи Сарои Камар онро баргардонид. таҳти рақами 16 дарвозабони дастаи Рангон Равшан Содиров ҳунарнамоӣ хоҳад кард. Бозигарони дигар рақами 14 Алишер Эргашев, рақами 77 Азимҷон Юнусзода, рақами 23 Меҳроҷ Ниёзов, рақами 2 Фирӯз Давлатов, рақами 33 Исломиддин Акемов, рақами 22 Шорухи Абдукарим, рақами 11 Атамҷон Абдуллоев, рақами 21 Эҳсон Чалаев, рақами 9 Азизбек Султонов ва таҳти рақами 10 сарвони даста Давлатҷон Орзузода ҳунарнамоӣ хоҳад кард. инҷо туп аз майдон берун мешавад ва довари кунҷӣ ишорат мекунад ки дарвозабони дастаи Рангон бояд аз дав тӯбро ба бозӣ ворид кунад. Сармураббии дастаи Рангон мутахассиси ватанӣ Ҳикматулло Шарипов ба ҳисоб меравад ки ӯ имрӯз дар ин рақобат шогирдони худро бо тари ҷойгиршавии 4-1 андари майдонӣ рақобат кардааст. Мегузарем ба ҳайати асосии дастаи Сарои Камари ноҳияи 5. Дарвозабон рақами 1 Сафар Наботов аст. Бозигарони дигар рақами 3 Искандар Мамадқулов, рақами 14 Парвез Бухоров, рақами 15 Рауфи Аҳмадзода, рақами 6 Хуршед Кабутов, рақами 18 Шодибек Ғафуров, рақами 8 Расулҷон Мамаҷонов, рақами 20 Насим Мамадқулов, рақами 66 Сунатулло Мавлонов, рақами 10 Ҳусейн Яқубов ва рақами 7 ҳамлавари даста Соҳибҷон Ваҳобов ба шумор меравад. инҷо қоида вайронкунӣ буд аз ҷониби бозигарони дастаи Рангон. Довар ишорат кард ки бозигарони дастаи Сарои Камар бояд тӯбро аз зарбаи ҷаримавӣ ба бозӣ ворид кунанд. қоида вайронкунии навбатӣ ин маротиб дифогари дастаи Рангон Фирӯз Давлатов ба иштибоҳ роҳ дод ва бозигари дастаи Сарои Камарро аз пой афтонид. Беҳтарин имконият аст барои меҳмонон то вазъиятро барои соҳибони майдон боз ҳам душвортар кунанд. Сарвони дастаи Сарои Камар дарвозабони он Сафар Наботов аст ва сармураббии меҳмонон
аловиддин мавлонов ба шумор меравад, ки имрӯз шогирдони худро бо тарҳи ҷӯгишавии 3-5-2 ба бозӣ ворид кардааст. Дастаи сарои камар бо пироҳанҳои сафед ва дастаи рангон дар ин рақобат бо пироҳанҳои сурх ба бозӣ ворид мешаванд. имконияти беҳтарин аст барои сафедпӯшҳо. садои иштаки довар ҳам баланд шуд. эрсол ба дохили ҷаримагоҳ ва чӣ гуна ки дидед, Давлатҷон Орзудода сарвони дастаи рангон ин вазъиятро бартараф кард. эҳсон Чалаев аз самти чапи майдон ҳуҷуми дастаи рангонро оғоз мекунад. эрсол ба дохили ҷаримагоҳ ҳам ҳаст ва бубинед ки туп ба Исломиддин Ҳакимов рафтан намерасад. инҷо бояд гуфт ки дар қабати дуюм бозигарони дастаи сарои камар хеле хуб бозӣ карданд ва тавонистанд ки ин ҳамла яке аз аввалин ҳамлаҳои хатарноки бозигарони дастаи рангонро бартараф кунанд. Азимҷон Юнусзода ба самти тӯб меравад то ин вазъияти стандартиро иҷро кунад. эрсол ҳам ба дохили ҷаримагоҳ шуд. инҷо нофаҳмӣ буд дар дохили ҷаримагоҳ. эҳсон Чалаев тӯбро гирифта натавонист. ба ин тартиб ҳуҷуми бозигарони дастаи рангон қатъ шуд. акнун сафедпӯшҳо ба ҳуҷум мегузаранд аз самти рости майдон, вале мутаассифона Шодибек Ғафуров натавонист ки он ҳуҷумро то ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расонад. бозии охирини бозигарони дастаи рангон муқобили дастаи моҳири ноҳияи Овон буд, ки дар варзишгоҳи Химики дастаи моҳир баргузор шуд. он рақобат бо натиҷаи 1-1 мусовӣ ҷамъбаст шуд. бояд қайд кард ки ягона голи он дидорро аз ҳайати дастаи рангон маҳз сарвони ин даста Давлатҷон Орзузода ба ҳадаф расонид. голи дастаи моҳирро бошад Авазбек Қамчинов ба ҳадаф расонид. ту ба қафо баргардонда мешавад ба самти Равфи Аҳмадзода. акнун бозигарони дастаи сарои камар рафти бозиро каме ҳам бошад ором мекунанд ва ба ин тартиб мехоҳанд ки ҳуҷуми хешро созмон биданд. тун ба самти рости майдон ислоҳ карда мешавад ба самти Исломиддин Ҳакимов. Атамҷон Абдуллоев инҷо ба иштибоҳ роҳ дод ва натавонист ки паси дуруст ва дақиқ ба самти ҳамдастааш ирсол кунад. гуфтем ки бозии охирини дастаи сарои камар ба муқобили дастаи Исфара буд, ки дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Панҷрӯ баргузор шуд ва соҳибони майдон ба меҳмонони худ ягон хел раҳм накарданд дар он рақобат. Соҳибҷон Ваҳобов тавонист ки хетрик кунад, 3 маротиба ба дарвозаи дастаи Исфара гол занад, ки як голи он аз зарбаи пеналти буд. баъдан Солбон Гирдаков низ дублро дар номи худ ба қайд гирифт ҳамроҳ бо Сунатулло Мавлонов ва як голи дигарро бошад Насим Аҳмадқулов ва инчунин Хуршед Ямаков низ дублро дар он рақобат дар ҳисоби худ ба қайд гирифтааст. як голи дигарро бошад голи охирини он рақобатро Салим Давлатов ба ҳадаф расонид. Давлатҷон Орзузода бо тӯб қарор дорад, ба самти пеш ҳаракат мекунад. паси дуруст анҷом дода натавонист ин бозингар. ту боз ҳам ба идораи бозигарони дастаи рангон меравад. ирсол ба самти дигари майдон анҷом дода шуд ба ҷониби Азимҷон Юнусзода. инҷо имконият ҳаст барои тақвияти ҳуҷум. ту дигарбора ба Юнусзода ирсол карда мешавад, вале ба дохили ҷаримагоҳ паси ноаниқ анҷом додани тараш тӯб рост ба самти дастони Сафар Наботов ҳаракат кард. дарвозабони дастаи сарои камар. дӯстони азиз, агар ба ҷадвали мусобиқа назар афканем, дастаҳо мутаносибан дар мавқеъҳои шашум ва ҳафтуми ҷадвал қарор доранд. ҷо як фурсати беҳтарин доштанд бозигарони дастаи рангон ва чӣ гуна ки дидед, Атамҷон Абдуллоев натавонист ки паси дуруст ба самти Эҳсон Чалаев ирсол кунад. дигарбора сурхпӯшҳо тӯбро соҳиб мешаванд. дастаи сарои камар дар 16 рақобате ки дар мавсими кунунӣ доир кардааст, 8 ғалаба дорад, 3 мусовӣ ва 5 бохтро дар
ҳисоби худ ба қайд гирифтааст ки ин омор ба онҳо 26 имтиёз зарбаам иҷро шуд. бубинед ки чӣ гуна зарбаи қавӣ буд ки болотар аз дарвоза ҳаракат кард. гуфтем ки дастаи Сарои Камар 26 имтиёз дорад ва дар мавқеи шашум аст. дастаи Рангон бошад аз Сарои Камар 3 имтиёз камтар дорад. шогирдони ҳикматулло Шарипов дар 16 рақобате ки доир карданд 6 ғалаба ба қайд гирифтанд. 5 бозии онҳо мусовии ҷамъбаст шуд ва 5 бохти дигар низ доранд ки бо ин омор онҳо 23 имтиёз ҷамъоварӣ карданд ва ба ин васила дар мавқеи ҳафтуми ҷадвал мавқеъ гирифтанд. яъне натиҷаи ин бозӣ ба мавқеи дастаи Рангон дар ҷадвал таъсир намекунад. албатта агар онҳо ба пирӯзӣ даст биёбанд, дастаи Сарои Камар агар дар ин бозӣ ба пирӯзӣ даст ёбад, онҳо метавонанд ба мавқеи чорум бароянд. албатта агар дастаи Сомон дар рақобате ки муқобили бошгоҳи Моҳир доир мекунад соҳиби имтиёз нагардад. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ буд аз зарбаи кунҷӣ ва чӣ гуна ки дидед ягон тан аз бозигарони дастаи Рангон тӯбро дарёфт карда натавонистанд. Ҳусейн Яқубов бозигари дастаи Сарои Камар бо тӯб қарор дошт ва чӣ гуна ки дидед дар рақобати инфиродӣ бозигарони дастаи Рангонро аз пой меафтонанд. Ҳусейн Яқубов бозигари дастаи Сарои Камар дар мавсими ҷорӣ бо 15 голе ки ба дарвозаи рақибон задааст дар рӯйхати беҳтарин нишонзанҳо қарор дорад. ин бозингар 15 гол ба ҳадаф расонидааст гуфтем ва айни ҳол дар рӯйхати беҳтарин нишонзанҳо дар мавқеи дуюм аст. фурсати хуб буд барои бозигарони дастаи Сарои Камар ва Равшан Содиров ба пеш баромада ин вазъиятро бартараф кард. Эҳсон Чалаев аз пой меафтад. довар ишорат мекунад ки ягон хел қоидавайронкунӣ бар зидди бозигари рақами 21 ки дастаи Рангон ба қайд гирифта нашудааст. дӯстони азиз, шуморо бо ситоди доварон ошно мекунем. рақобати имрӯзаро Қурбонмурод Шарипов довар аз шаҳри Ҳисор ҳакамӣ хоҳад кард. ба ӯ дар канорҳо Рустамбек Хуҷаев аз ноҳияи Қабудиён ва Сиёвур Шоҳёсов аз шаҳри Кӯлоб кӯмак мекунанд. довари чорум бошад Абубакр Маҳмадов аз шаҳри Душанбе аст. комиссари бозӣ Субҳон Хоҷамов мутахассис аз шаҳри Душанбе. имконият барои бозигарони дастаи Сарои Камар ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ҳам анҷом дода шуд ва аз пой меафтад Насим Муҳаммадқулов. ин маротиб нест ягон хел қоидавайронкунӣ ба инобат гирифта нашуда аз ҷониби довари рақобат Қурбонмурод Шарипов. инҷо ишорат мешавад ки бояд бозигарони дастаи Сарои Камар аз зарбаи кунҷӣ тӯбро ба бозӣ ворид кунанд. Расулҷон Муҳаммадҷонов инҷо бозигузорӣ анҷом дода мешавад. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ва бубинед ки Алишер Эргашев нагузошт ки бозигарони дастаи Сарои Камар дар дохили ҷаримагоҳ ба тӯб берасанд. қоидавайронкунии навбатӣ ҷо аз ҷониби Шорухи Абдуҳаким ба қайд гирифта шуд. Шодибек Ғафуров омадагӣ мегирад то ин вазъияти стандартиро иҷро кунад. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ин ба зарба монанд буд ва Равшан Содиров ин вазъиятро бартараф кард. акнун бозигарони дастаи Рангон метавонанд ки ба аксулҳуҷум фирор кунанд. ирсол аз ҷониби Шорухои Абдуҳаким буд ба самти пеш ба самти Азизбек Султонов. инҷо суръат ба ин бозигари рақами 9 дастаи Рангон нарасид то ки то ба охир то ба дохили ҷаримагоҳ биравад. ба ин тартиб тӯб аз майдон берун мешавад. аут ба фоидаи бозигарони дастаи Рангон аст. азимҷон Юнусзода тӯбро аз аут ба бозӣ медарорад. Давлатҷон Орзузода ба тӯб нарасид.
боз ҳам аут ба фоидаи бозигарони дастаи рангон аст ва боз ҳам азимҷон юнусзода тӯбро аз аут ба бозӣ ворид мекунад. партофти ӯ ба дохили ҷаримагоҳ аст. Сарвони даста инҷо дубора тӯбро ба дифогари дастаи рангон пас медиҳад Исломиддин Ҳакимов. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. дарвозабон бубинед ки чӣ гуна вазъияти хавфнокро тавонист ки бартараф кунад. тӯб рост ба самти кунҷи болоии дарвоза ҳаракат кард. ҳар ду тим ҳам имкониятҳо доштанд то ки вазъиятро барои якдигар бозам хавфноктар кунанд. дар ҳар ду ҳолат низ дарвозабонҳо ҳам Сафарнаботов ва ҳам Равшан Содиров тавонистанд ки вазъиятҳои хавфнокро аз дохили ҷаримагоҳи худ бартараф кунанд. дастаи Сарои Камар мавсими кунуниро бо ғалаба оғоз кард. шогирдони Аловиддин Мавлонов дар доираи даври якум муқобили дастаи Ваҳдат дар варзишгоҳи марказии ноҳияи 5 бозӣ карданд ва бо ҳисоби 2-0 дастаи Сарои Камар дар майдони худ ба пирӯзӣ даст ёфта буд. голҳоро Хуршед Ямаков ва Ҳусейн Яқубов ба ҳадаф расониданд. имконияти навбатӣ барои сафедпӯшҳо пайдо мешавад. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ, вале касе нест ки онро қабул кунад. албатта Насим Мамадқулов дар наздики он қарор дошт, вале пайқас накард ки ирсол ба дохили ҷаримагоҳ анҷом дода мешавад. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи рангон пайдо мешавад. Эҳсон Чалаев аз самти чапи майдон. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. ин маротиб нест дар қабати дуюм бозигарони дастаи рангон натавонистанд ки хуб бозӣ кунанд. аниқтараш дар ҳамон ҳолат Азизбек Султонов ба тӯб расида натавонист. дастаи рангон бошад мавсими кунуниро бо мусовӣ оғоз кард. довари канори ишорат мекунад ки инҷо тӯб аз пӯи бозигарони дастаи Сарои Камар аз майдон берун шудааст ва аз ин хотир сурхпӯшҳо бояд онро ба бозӣ ворид кунанд. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ буд аз ҷониби Адҳамҷон Абдуллоев ба самти Эҳсон Чалаев ва паси хуб анҷом дода натавонист бозигари дастаи рангон. дастаи рангон дар бозиҳои хонагие ки доир кардааст омори беҳтар дорад. онҳо дар майдони худ тавонистанд ки дар якчанд рақобат бо ҳисобҳои бузург ба пирӯзӣ даст бубанд. дар доираи даври ҳаштум шогирдони Ҳикматулло Шарипов дар майдони худ дастаи Сомонро қабул карда буданд. он рақобат бо ҳисоби 4-0 ба суди соҳибони майдон ҷамъбаст гардид ва бояд зикр кард ки маҳз дар ҳамон рақобат довари бозӣ ба 4 нафар корти сурх нишон дод. имконияти хуб буд барои бозигарони дастаи рангон. бубинед ки дуюмин дафъа дарвозабони дастаи Сарои Камар Сафарнаботов метавонад ки имконияти беҳтарини голзании бозигарони дастаи рангонро бенатиҷа ба итмом расонад. Сафарнаботов инҷо каме осеб мегирад. довар ишорат мекунад ки бояд ба ӯ табибон ёрии аввалия расонанд. дар бозии дигаре ки бозигарони дастаи рангон дар майдони худ бо натиҷаи бузург ба пирӯзӣ даст ёфтанд, ин дар доираи даври даҳум буд ки бозигарони дастаи рангон ба муқобили бозигарони дастаи Мазчоҳ бозӣ карда буданд. он рақобат бо натиҷаи 4-0 ҷамъбаст шуд. Адҳамҷон Абдуллоев дар он рақобат дубро ба қайд гирифт ки як голро аз зарбаи пеналти ба ҳадаф расонид. хуб баъдан Абдулло Азизов ба задани гол даст ёфт ва як голи дигарро бошад Абдуллоев ба ҳадаф расонид. аниқтараш Умедҷон Абдуллоев бозигаре ки таҳти рақами 8 дар ҳайати рангон ҳунарнамоӣ мекунад дар мавқеи ҳамлавар аст ин бозингар. ягон ҳолати ҷиддӣ ҳам намудааст. дарвозабон ба по мехезад ва омода аст ки бозиро идома диҳад. тӯбро бозигарони дастаи рангон ба бозӣ ворид мекунанд ва ба самти Сафарнаботов он ирсол карда шуд.
қабл аз бозӣ бо дастаи Исфара дастаи Сарои Камар дар як бозӣ дигар низ бо ҳисоби калон ба пирӯзӣ ноил гардида буд ва он рақобат ба муқобили дастаи Нурак буд ки бозигарони дастаи Сарои Камар дар майдони худ бозӣ карданд ва бо ҳисоби 7-2 дар он бозӣ пирӯз гардиданд. Ногуфта намонад ки Маъсум Ҳусейн Яқубов дар он бозӣ тавониста буд ки хет-трикро ба қайд бигирад. Як голи ӯ дар ин бозӣ аз зарбаи пеналти ба ҳадаф расонида шуд. Бозигарони дастаи Рангон тӯбро идора мекунанд. Азимҷон Юнусзода ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. бозам сурхпӯшҳо тӯбро соҳиб мешаванд. тӯб дар назди поёи Исломиддин Ҳакимов соҳиб мешавад. Азимҷон Юнусзода дубора Исломиддин Ҳакимов пас ба дохили ҷаримагоҳ буд ки тӯб ба пои Искандар Мамадқулов мерасад ва аз майдон берун мешавад. зарбаи кунҷии навбатӣ ба фоидаи бозигарони дастаи Рангон аст. имконияти хуб барои кушодани ҳисоб. ин маротиб Адҳамҷон Абдуллоев тӯбро ба бозӣ медарорад. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. Давлат Орзузода ба он расида натавонист. сафедпӯшҳо инҷо кӯшиш мекунанд то тӯбро соҳиб бишаванд та он аз майдон берун мешавад. Адҳамҷон Абдуллоев тӯбро ба бозӣ медарорад. Қурбонбонор Шарипов ишорат мекунад ки тӯбро дигар бояд бозигарони дастаи Сарои Камар аз аут ба бозӣ ворид кунанд. тӯб ба дасти Ҳусейн Яқубов мерасад. дӯстони азиз, довар инҷо он ҳолатро хуб мушоҳида кард ва зарбаи ҷаримавиро ба фоидаи бозигарони дастаи Рангон таъин мекунад. Алишер Эргашев ин вазъияти стандартиро иҷро мекунад. ирсол ба самти пеш ба мавқеъе ки дар он ҷо Азизбек Султонов қарор дорад. ин бозингар бо тӯб кӯшиш кард ки онро дар идораи худ нигоҳ дорад, вале муваффақ нашуд. дӯстони азиз, агар ба ҷадвали мусобиқа назар афканем, айни ҳол гуфтем ки дар садри ҷадвал бозигарони дастаи Парвоз қарор доранд. дигарбора тӯб ба дасти Ҳусейн Яқубов мерасад. ҳамлавари асосии дастаи Сарои Камар инҷо бозигарони дастаи Рангон ишорат мекунанд ки ин аллакай дуюмин дафъа аст ки тӯб ба дасти ин бозигар мерасад ва шояд барқасд ҳам ин корро карда бошад, вале чӣ гуна ки мо мушоҳида кардем, ин ҳолат барқасд набуд ва аз ин хотир довар низ ба он ҳеҷ таваҷҷӯҳе накард. дастаи Парвоз дар садри ҷадвал аст. гуфтем дар 16 рақобате ки доир карданд, бозигарони ин даста 14 ғалаба ба қайд гирифтанд ва ҳамагӣ 2 бохт доранд. яъне шогирдони Алишер Павлонов дар мавсими кунӣ ягон мусовӣ надоранд. имконият барои бозигарони дастаи Сарои Камар пайдо мешавад. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ва баландтар аз дарвоза тӯб ҳаракат карда аз майдон берун шуд. ва ба ин тартиб шогирдони Алишер Павлонов бо ҷамъ овардани 42 имтиёз дар садри ҷадваланд. дирӯз онҳо бозии худро муқобили дастаи Ваҳдат бо ғалаба ҷамъбаст карданд ки шумораи имтиёзҳои онҳо 45 адад шуд ва ба ин тартиб мавқеъи онҳо дар садри ҷадвал мустаҳкамтар шуд. дар ҷои дуюм бошад дастаи Моҳир аст. дастаи ноҳияи Овон 36 имтиёз дорад. дар 16 рақобате ки доир кард, онҳо 11 ғалаба, 3 мусовӣ ва 2 бохтро дар умури худ ба қайд гирифтанд. имрӯз дастаи Моҳир дар сафар муқобили бошгоҳи Сомон бозӣ хоҳад кард. он бозӣ низ бо эҳтимоли зиёд аллакай шурӯъ гардидааст ва идома карда истодааст. дар ҷои сеюм гуфтем дастаи Сардор аст ки
дастаи шаҳри Турсунзода дар 16 рақобате ки дорӣ кард 33 имтиёз ба даст овард, 10 пирӯзӣ ва 3 мусовиро ба қайд гирифтааст. Ин даста дар 16 бозӣ ва 3 бохти дигар низ дорад. Ирсол ба дохили ҷаримагоҳ кӯшиш ҳам анҷом надод дар ҳамон ҳолат, то ки дар қабати дуюм тӯбро соҳиб шавад. ҳамлавари марказии ин даста Соҳибҷон Ваҳобов рафти рақобат боз дошта мешавад. довари рақобат ҷо ҳамроҳ бо Меҳроҷ Ниёзов суҳбат мекунад ва ишорат мекунад ки аз рӯи қоидаи бозӣ амал кунад, ба саросамагирон надиҳад ин бозингар. аз инҷо Юнусзода тӯбро зафт ба бозӣ ворид кард. Давлатҷон Орзузода тӯб дигар бора ба Юнусзода ирсол карда мешавад. Пас ба самти дигари майдон, ба мавқеъе ки дар он ҷо Меҳроҷ Фирӯз Давлатов аниқтараш бозӣ мекунад. сафедпӯшҳо тӯбро соҳиб мешаванд. инҷо имконият ҳаст ки ба ҳуҷум мегузаранд, вале ба тӯб расида натавонист. Ҳусейн Яқубов, ҳамлавари марказии дастаи Сарои Камар. ирсол ба самти Исломиддин Ҳакимов анҷом дода шуд ва ҳеҷ кас аз бозигарони дастаи Рангон дар дохили ҷаримагоҳ набуд. дӯстони азиз, ва чӣ гуна ки худ шоҳид шудед, ин ҳолатро низ бозигарони дастаи Сарои Камар бартараф карданд. дақиқаи 25 бозӣ оғоз мешавад, вале ҳисоби бозӣ ҳанӯз кушода нашудааст. ҳарчанд фурсатҳо ва имкониятҳо буданд, то ба ин дақиқаҳо нисбат ба меҳмонон сурхпӯшҳо фурсатҳои хуб доштанд. ҳар ду имконияте ки бозигарони дастаи Рангон дар дохили ҷаримагоҳ барои худ фароҳам оварданд, сафар набуд тӯфонро бартараф кард. бо даст бозӣ мекунад бозигари дастаи Рангон Исломиддин Ҳакимов. довар садои шаки худро баланд кард. ин аз он шаҳодат медиҳад ки зарбаи ҷаримавӣ аст ба фоидаи бозигарони дастаи Сарои Камар. бозии дигаре ки бозигарони дастаи Рангон дар он бо натиҷаи бузург ба пирӯзӣ даст ёфтанд, дар доираи даври шашум сурат гирифта буд. шогирдони Ҳикматулло Шарипов дар он бозӣ тавониста буданд ки бо ҳисоби 4-0 ба пирӯзӣ даст биёбанд. ҳисоби бузургтарине ки бозигарони дастаи Рангон дар он ба ғалаба даст ёфтанд, маҳз ҳамин 4-0 аст ки сурхпӯшҳо дар 3 рақобат ин ҳисобро ба қайд гирифтанд. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ, ба тӯб расида наметавонад Давлатҷон Орзузода, сарвони дастаи Рангон. Атамҷон Абдуллоев хуб мушоҳида кард ки сарвони дастаи Рангон дар дохили ҷаримагоҳ аст. тӯбро ба ӯ ирсол кард. чӣ гуна ки дидед, сарвони даста натавонист ки ба он бирасад. дар он рақобат Эҳсон Чалаев, Атамҷон Абдуллоев, Абдуваҳоби Шамсуддин ба задани гол даст ёфтанд ва як голи дигарро бошад бозигари ҳамин тим Раҳимов ба дарвозаи худ зад. аниқтараш бозигари дастаи Исфара дар он бозӣ худ гол ба қайд гирифт. Фирӯз Давлатов фосила мегирад, дар замин хоб аст ин дифоъгари дастаи Рангон. аз пой мехезад. маълум мешавад ки осеби гирифтааш чандон ҷиддӣ ҳам набудааст. тӯб дигар бора ба бозӣ ворид гардид ба идораи бозигарони дастаи Рангон. Фирӯз Давлатов ирсол ба самти пеш, ба самте ки Азизбек Султонов қарор дошт, вале ин ҳамлавари дастаи Рангон натавонист ки ба тӯб бирасад. сурхпӯшҳо мехоҳанд аз самти дигари майдон ба ҳуҷум бигузаранд ки бозигарони дастаи Сарои Камар тӯбро
صاحب شدند ولی پس دقیق اینجا ببینید که انجام دادن نمیتواند. خورشید کبوتوف دولتجان ارزوزاده و سمت عظیمجان یونسزاده پس میدهد. ارسال به سمت احسان چالایف است. سفید پوشان را صاحب شدند و پس نوانیق هم انجام دادند. در همان دایره دور ششم مسابقات لیگ یکم دسته سروی کمر نیز توانسته بود که با حساب 4-0 بر رقیب خود پیروز بگردد. دسته نویه 5 در آن بازی با مقابل دسته سرازمان در میدان رقابت شده بود. با حساب 4-0 گفتیم ظفر یافت. با حسین یعقوبوف 2 گل را در آن بازی به هدف رسانیده بود. یک گل دیگر را نسیم محمدخلوف و خورشید یمکوف در نام خود به قید گرفتند. توپ از میدان بدون می شود. اوت است با فایده بازیکنان دسته سروی کمر. ارسال به سمت پیش با خورشید یعقوبوف انختارش حسین یعقوبوف. افساید به قید گرفته می شود. هنگام قبول پاس معلوم گردید که بازیگر دسته رنگون در حالت نوبازی بوده است. نسبت با بازی‌های سفری دسته سروی کمر در میدان خود پیروزی‌های بیشتر با قید گرفته است و اون هم با نتیجه‌های بزرگ گفتیم. با حساب 12-0 این دسته اسفره را مغلوب کرد. با حساب 7-2 نورک را مغلوب کرد. با حساب 4-0 گفتیم در دایره دور ششم سرازم را مغلوب کرد. و با حساب 5-3 در دایره دور 12 دسته نهایی 5 توانست که با حساب 5-0 دسته سرحدچی را مغلوب کند. رؤوف احمدزاده توپ را با سر از میدان بیرون میکند. داور همینجا وقت جدا میکند تا بازیگران آب نوشند و کمی نفس خود را راست کنند. دسته رنگون دسته است دوستان عزیز که در همین موسم تشکیل شده است. اولین مرتبه است که آنها در لیگ یکم شرکت میکنند و موافق بعضی از اطلاعاتی که ما در صفحات مجازی شاهد شده بودیم این باشگاه در زمینه دسته کوکتاش تشکیل یافته است و دسته سروی کمر باشد تاریخ بوی دارد. در لیگ یکم ما توانستند که 3 دفعه با گرفتن عنوان قهرمانی دست یابند که آن هم با سالهای 2009 2013 و 2014 راست می‌آید. همچنین دسته ناحیه 5 در 2 موسم با گرفتن مدال‌های نقره این چمپیونات دست یافتند که آن با سالهای 2012 و 2016 راست می‌آید. در سال 2015 باشد دسته سروی کمر در جدول مسابقات زینه سوم را به اشغال کرده بود و این دسته با گرفتن مدال‌های برنجی مسابقه دست یافت. قربانمراد شریف اشارت می‌کند که بازی باید ادامه داده شود، البته از اوت. بازیگران دسته رنگون آن را به بازی وارد می‌کنند. عظیمجان یونسزاده پس به سمت
азизбек султонов буд. Тублигардбора ба ин бозигар баргардонда мешавад. Эҳсол ба самте ки бояд эҳсон чалаев дар онҷо қарор медошт ирсол карда шуд, вале бозигари рақами 21 дастаи Рангон мавқеи худро дуруст ишғол карда натавонист. Давлатҷон Орзузода аст пойафтонида мешавад бозигари дастаи Рангон. инҷо ҳам дастаҳои ин бозигар ишорат мекунанд ки қоидаи бозӣ дағалона вайрон карда шуд ва аз ин хотир довар бояд онро ҷиддитар гирад. ҳанӯз ҳам бозигари рақами 10 дастаи Рангон дар замин хоб аст. Табиб инҷо ба ӯ ёрии аввалияи тиббиро мерасонад. дар равзанаи гузариши трансферие ки дар ҳамин танаффус ба анҷом расид, ҳар ду тим ҳам тавонистанд ки бозигарони навро ба ҳайати худ ҷалб кунанд. аз ҷумла бозигар дар ҳайати Рангон ки имрӯз дар ҳайати аввалия ба бозӣ ворид гардидааст, ин Алишер Эргашев ва Исломиддин Ҳакимов мебошанд ки аз дастаи ваҳдати шаҳри Ваҳдат ба ин бошгоҳ гузариш карданд ки яке дар мавқеи ҳимоятгар ва дигаре дар мавқеи ним ҳимоя. Аниқтараш Алишер Эргашев ки таҳти рақами 14 дар ҳайати Рангон ҳунарнамоӣ мекунад дар мавқеи ҳимоятгар аст ва бозигаре ки таҳти рақами 33 дар ҳайати дастаи сурхпӯшон ҳунарнамоӣ мекунад Исломиддин Ҳакимов ним ҳимоятгар аст ки гуфтем аз ҳайати дастаи ваҳдат ба ин бошгоҳ гузариш карданд. аз пой мехезад сарвони дастаи Рангон Давлатҷон Орзузода. он қадар осеби ҷиддиам нагирифта будааст ин бозингар ва метавонад ки бозиро идома диҳад. то ба дақиқаи 35-уми рақобат дӯстони азиз бубинед ки бозигарони дастаи Рангон нисбат ба меҳмонони худ фаъолтар ҳам ҳастанд. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ Исломиддин Ҳакимов имконият пайдо кард, зарбаам иҷро кард, имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Рангон буд. Аниқтараш ба Меҳроҷ Ниёзов, зарба аз қабати дуюм ва бубинед ки чӣ гуна олӣ ин зарбаро бармегардонад дарвозабони дастаи Сарои Камар Сафар Наботов. ин сеюмин вазъияти беҳтарини голзанӣ буд барои бозигарони дастаи Рангон ки онро дарвозабони дастаи Сарои Камар бартараф кард. ва бубинед ки мухлисони дастаи Сарои Камар ба маҳорати олии инфиродии ин дарвозабон каф мекунанд ва исми ӯро ба забон мекунанд. 10 дақиқаи дигар то ба анҷоми нимаи аввали бозӣ боқӣ мондааст ва дӯстони азиз ҳанӯзам мо голро дар иҷрои ягон тим мушоҳида накардем. Ки гол зад? се дафъа беҳтарин имконият доштанд бозигарони дастаи Рангон. агар ба ҷадвали мусобиқа назар афканем дӯстони азиз, дастаи Ваҳдат дар мавсими кунунӣ он қадар бозии хуб нишон дода натавониста истодааст. дастаи шаҳри Ваҳдат 15 бозӣ доир кардааст то ба даври 16-ум як бозӣ камтар дорад нисбат ба дигар дастаҳо, аз сабабе ки дастаи Душанбе бозиаш бо ин бошгоҳ мавқуф гузошта шуд. аз ин хотир ин даста 15 бозӣ доир кардааст ва дар таҳхонаи ҷадвал аст бо 6 имтиёзе ки онҳо ҷамъоварӣ карданд. як ғалаба доранд, 3 мусовӣ ва 11 бохт. ва дар мавқеи 13-ум бошад дастаи Саразм ҷойгир аст ки дастаи шаҳри Панҷакен дар 16 бозие ки доир кардааст 2 ғалаба дорад, 3 мусовӣ ва 12 бохти дигарро низ дар ҳисоби худ ба қайд гирифтааст.
дар дораи даври 17 гуфтем ин бошгоҳ аниқтараш сай сара аст ва дар бозӣ ба муқобил аз сай сарачи мусовӣ ба қайд гирифт ва шумораи имтиёзҳои ин даста ба 10 адад расид. ҳамин 10 имтиёз низ мавқеи ин бошгоҳро дар ҷадвал беҳтар намекунад. фурсати навбатӣ барои бозигарони дастаи рангун метавонист пайдо шавад ки тӯб аз майдон берун мешавад. боз ҳам зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозигарони дастаи рангун аст. исломиддин ҳакимов дар назди тӯб қарор дорад. бо эҳтимоли зиёд маҳз ин бозингар тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. ирсоли ӯ ба дохили ҷаримагоҳ инҷо азизбек султонов ба тӯб расид, вале зарбаи аниқ анҷом дода натавонист. бибинед ки чӣ гуна зарбаи олӣ иҷро мекунад Адҳамҷон Абдуллоев. ин маротиб нест дарвозабон онро бартараф кард, вале қабл аз он бозигари дастаи рангон ҳамгоми қабули пас дар ҳолати офсайд будааст. аз он шаҳодат медиҳад ки агар гол ҳам мешуд он байнобат гирифта намешуд. дастаи Исфара низ яке аз дастаҳои миёнаҳоле ин лига ба ҳисоб меравад. дар мавсими кунунӣ дастаи шаҳри Исфара дар 16 бозие ки доир кард 3 ғалаба дорад, амакӣ 2 бохт ва 11 мусовии дигарро ба қайд гирифтааст. ба хаторо медиҳанд бозигарони дастаи рангон ба муқобили сафедпӯшҳо. ин маротиб низ довар ишорат мекунад ки бозигарони дастаи сарӯи камар бояд тӯбро аз зарбаи ҷаримавӣ ба бозӣ ворид кунанд. шодибек гафоров бозигаре ки одатан зарбаҳои ҷаримавиро маҳсулӣ иҷро мекунад ва самти дохили ҷаримагоҳ тӯбро ирсол кард. зарба бо сар буд аз дохили ҷаримагоҳ ба самти дарвоза аз ҷониби Насим Мамадқулов. бозигари рақами 20 дастаи сарӯи камар натавонист ки ба самти дарвоза зарбаи дақиқтар анҷом диҳад. ҳуҷумҳои хавфнок ба самти дарвозаи Равшан Содиров камтар буданд. бозигарони дастаи рангун тӯбро идора мекунанд. исломиддин ҳакимов ба самти марказ ба самти шорухи Абдуҳаким тӯбро пас медиҳад. давлатҷон Урзузода сарбони дастаи рангун бо тӯб ба самти пеш ҳаракат мекунад. аз масофаи дур ҳамин бозигар тасмим мегирад ки зарба иҷро кунад. зарбаи задааш аз болои дарвоза ҳаракат кард ва тӯб аз майдон берун шуд. тӯбро аз авт бозигарони дастаи рангон ба бозӣ медаронанд. Фирӯз Давлатов пас ба самти дохили ҷаримагоҳ буд. дигар бора ба ин бозингар тӯбро баргардонданд. боз як маротиба ирсол мекунад онро. зарба аз масофаи дур. дар умум зарбаи хуб иҷро кард ин бозингар Азимҷон Юнусзода, вале муваффақ нашуд ки онро ба дарвоза ворид кунад. як бозие ки дастаи рангон дар майдони худ доир карду ба бохт дучор шуд. ин бозӣ миёни ин бошгоҳ ба муқобили дастаи Парвоз буд ки дар доираи даври 12-ум рақобат сурат гирифт ва бо натиҷаи 2-3 ҷамъбаст шуд. нахустин шуда дар он бозӣ бозигарони дастаи рангон ба задани гол даст ёфта буданд. сарбони даста Давлатҷон Орзузода ҳисоби бозиро кушод ва баъдан
Абдулло Азизов бубинед ки чӣ гуна голи аниқтааш зарбаи хуб анҷом доданд бозигарони дастаи Сарои Камар. акнун дарвозабони дастаи Рангон Равшан Содиров бубинед ки чӣ гуна маҳорати инфиродии хуби худро инҷо нишон медиҳад. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ба самти Ҳусейн Яқубов буд ки бенатиҷа ба анҷом расид. хуб баъдан Абдулло Азизов ҳисоби бозиро дар ҳамон рақобат ба муқобили дастаи Парвоз 2-0 мекунад. ҳисоб бо ҳамин ҳисоби 2-0 дастаҳо ба танаффус мераванд. дар қисми дуюм бошад дастаи Парвоз 3 маротиба ба дарвозаи Рангон гол мезанад ва ба ин тартиб бо ҳисоби 2-3 дастаи Рангон дар сафар тавонист маҳз дар ҳамин варзишгоҳ дастаи Рангонро мағлуб кунад. ба муқобили Азизбек Султонов ба хато роҳ медиҳад бозигари дастаи Сарои Камар Расулҷон Маҳмадҷонов. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Рангон аст. азимҷон Юнусзода мо мушоҳида кардем ки чанд маротиба маҳз ҳамин бозигари рақами 77 дастаи Рангон дар ин бозӣ вазъиятҳои стандартиро иҷро кард ва ин маротиб низ акнун мебинем ки он бучи ба анҷом мерасад. ҷо пас буд аз ҷониби ин бозингар Давлатҷон Орзузода натавонист ки тӯбро хуб кор кард кунад ки ин метавонад ба аксулҳуҷуми бозигарони дастаи Сарои Камар оварда расонад. пас ба самти пеш тӯб рост ба самти дастони Равшан Содиров ҳаракат кард. дарвозабони дастаи Рангон тавонист онро бо даст дошта бигирад. боз ҳам сафедпӯшҳо бо тӯб қарор доранд. инҷо зарба аз масофаи дур буд. соҳибҷон Ваҳобов мушоҳида кард ки дарвозабон аз мавқеи худ пеш баромадааст. тасмим гирифт ки зарба иҷро кунад. зарбае ки ин бозигар иҷро кард боз ба самти дастони дарвозабон ҳаракат кард. дақиқаи охирини нимаи аввал ҷараён дорад. дӯстони азиз, албатта вақткушиҳо низ буд дар қисмати аввал ва мо пас аз чанд лаҳза шоҳид мешавем ки довари рақобат ба вақти асосии қисмати якум чанд дақиқа илова мекунад. ба хаторо доданд бозигарони дастаи Рангон. тӯб ба самти Насим Маҳмадқулов ирсол гардид. бозигар рақами 20 дастаи Сарои Камар натавонист ки онро соҳиб бишавад. Қурбонмурод Шарипов довари бозӣ ба вақти асосии нимаи якум 1 дақиқа зам мекунад. сафедпӯшҳо инҷо метавонанд ба ҳуҷум бираванд ва дарвозабон тавонист ки тӯбро бо даст дошта бигирад. довар ишорат мекунад ки ба муқобили Равшан Содиров бозигарони дастаи Сарои Камар қоидаи бозиро вайрон карданд. аз ин хотир зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи солпӯшҳо таъин кард. аз самти чапи майдон метавонад ки ҳуҷуми навбатии бозигарони дастаи Сарои Камар идома дода шавад. Эҳсон Чалаев ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ва онро баргардонед Искандар Маҳмадқулов. дӯстони арҷуманд, ба ин тартиб садои уштаки довар низ баланд мешавад. қисмати аввали бозӣ бо натиҷаи мусовӣ 0-0 ҷанбаст шуд. яъне мо дар қисмати аввал голро шоҳид нашудем. 15 дақиқа танаффус мекунем ва пас аз 15 дақиқа бармегардем то якҷоя бо шумо қисмати доимаи бозиро тамошо кунед. моро тарк накунед.
خر بشه. بگو که جانه جانه 33 متر متر مخلصان فوتبال ما با ورزشگاه مرکزی ناحیه رودکی برمیگردیم با تماشای قسمت دوم رقابت میان دسته‌های
рангон ноҳияи рӯдаки ва сарои камари ноҳияи 5. дар қисмати аввали бозӣ ҳисоб кушода нашуд, ҳарчанд имкониятҳо буданд аз ҷониби ҳарду тим, сурхушҳо фурсатҳои беҳтари голзанӣ доштанд. чӣ гуна ки шумо худ шоҳид шудед, Сафар Наботов вазъиятҳои хавфноки сурхҳоро бенатиҷа бартараф кард. биёед шуморо бо ҳайати даста ошно кунем. аз ҳайати дастаи рангон оғоз мекунем. дарвозабони онҳо рақами 16 Равшан Содиров аст, бозигарони дигар рақами 14 Алишер Эргашев, рақами 77 Юнусзода Азимҷон Юнусзода, рақами 23 Меҳроҷ Ниёзов, рақами 2 Фирӯз Давлатов, рақами 22 Шоҳрухи Абдуҳаким, рақами 11 Абдуллоев Атҳамҷон, рақами 21 Эҳсон Чалаев, рақами 9 Азизбек Султонов, рақами 10 сарбони даста Давлатҷон Орзузода ба шумор меравад. ва иштиборҳо медиҳад бозигарони дастаи сарои камар ва сурхпӯшҳо акнун аз зарбаи ҷаримавӣ дигар бора тӯбро ба бозии борид хоҳанд кард. тағйирот буд дар ҳайати дастаи рангон, аниқтараш дар оғози нимайдоимон ба анҷом расонида шуд. аз майдон бозигар рақами 33 нимуҳофизатгар Исломиддин Ҳакимов гирифта шуд ва дар мавқеи ӯ бозигаре ки та рақами 19 намоӣ мекунад Абдулло Азизов ба бозӣ ворид шуд. сармарбии дастаи рангон ҳикматулло Шарипов ба ҳисоб меравад. ӯ бозигари хати нимуҳофизаро гирифт ва дар мавқеи ӯ ҳамлагаро ба бозӣ ворид кард. маълум аст ки ин сармарбӣ мехоҳад ки хати ҳамлаи бошгоҳро тақвият бахшад. бозигарони дастаи рангон бо пироҳанҳои сурх дар ин рақобат бозӣ мекунанд. ҳайати бозигарони дастаи сарои камар аз ин бозигарон иборатанд. рақами 1 дарвозабон Сафар Наботов, бозигарони дигар рақами 3 Искандар Мамадқулов, рақами 14 Парвез Бухоров, аниқтараш рақами 15 Рауфи Аҳмадзода, рақами 6 Хуршед Кабутов, рақами 18 Шодибек Ғафоров, рақами 8 Расулҷон Мамаҷонов, рақами 20 Насим Мамадқулов, рақами 66 Сунатулло Мавлонов, рақами 10 Ҳусейн Яқубов ва бозигаре ки рақами 7 дар хати ҳамлаи дастаи сарои камар ҳунар намоӣ хоҳад кард. бозигари рақами 7 Соҳибҷон Ваҳобов аст. сармарбии дастаи сарои камар Аловиддин Мавлонов ба ҳисоб меравад. меҳмонон дар ин рақобат бо пироҳанҳои сафед ҳунарнамоӣ карда истоданд. фурсати навбатӣ барои бозигари дастаи сарои камар пайдо мешавад. зарбаам иҷро гардид аз ҷониби Ҳусейн Яқубов ва пас аз анҷомдиҳи зарба аз ҷониби ҳамлавари дастаи сарои камар, довари рақобат садои ҳуштаки худро баланд кард. ин аз он шаҳодат медиҳад ки бозигарони дастаи сарои камар ба муқобили сурхпӯшҳо қоидаи бозиро вайрон карданд. дар ин рақобат ситоди доварон таҳти роҳбари Қурбонмурод Шарипов ҳакамӣ хоҳанд кард. Қурбонмурод Шарипов довар аз шаҳри Ҳисор бозиро ҳакамӣ мекунад. ба ӯ аз камариҳо Рустамбек Хуҷаев аз ноҳияи Қабудиён ва Сиёвуш Шоҳёсов аз шаҳри Кӯлоб кӯмак хоҳанд кард. довари чорум Абубакр Мамадқулов аз шаҳри Абубакр Маҳмадов аниқтараш аз шаҳри Душанбе бошад. комиссари божӣ Субҳон Хоҷамов аз шаҳри Душанбе аст ва нозир бошад Айбулло Мақсудлоев аз шаҳри Ҳисор. бозигарони дастаи сарои камар аз канори чапи майдон мехостанд ки ҳуҷуми худро созмон бидиҳанд. аввалин зарбаи кунҷӣ дар қисмати дуюми рақобат ба фоидаи бозигарони дастаи сарои камар аст. дар нимаи аввали бозӣ пурра ҷилави рақобат ба ҷониби бозигарони дастаи рангон буд. имкониятҳои хуб доштанд. ҳатто 3 дафъа беҳтарин фурсат буд барои себуни майдон то ҳисобро боз кунанд. вале дарвозабони дастаи сарои камар Сафар Наботов вазъиятҳои хавфнокро бартараф кард. ҳисоб ба дохили ҷаримагоҳ ва баландтар аз дарвоза топ ҳаракат кард ва аз гуфтам ки дар рӯйхати беҳтарини нишонзанҳои Лига Якум бозигари дастаи сарои камар Ҳусейн Яқубов бо 15 гол дар мавқеи дуюм аст. дар садри рӯйхат бошад бозигари дастаи Душанбе Ҷазбулло Ашурозода мавқеъ гирифтааст ки дар ҳисоби худ 16 гол дорад. дар ҷои сеюм бошад Рустам Давлатов аст 13 гол. инчунин Авазбек Ҳамчинов ва Неҳрӯз Зокиров низ 13 голи доранд ки мутаносибан дар мавқеъҳои сеюм ва чорум мавқеъ гирифтанд. инчунин
муҳаммад абдурахмонзода бо 8 голе мутаносибан дар нақтаҳои баъдӣ ҷой гиранд. бозигари дастаи Сабои Камар дар замин хоб аст. инҷо нофаҳмӣ миёни бозигарони ҳар ду тим ба миён меояд. бовар ба назди бозигарон меояд ва бозигаронро ба назди худ мехӯрад. алишер эргашев ва ҳусейн яъқубов инҷо бо ҳам ба нофаҳмӣ роҳ доданд. аз ин хотир довари рақобат Қурбонмурод Шареков онҳо ишора мекунад ки ором шаванду бозиашонро идома диҳанд. ирсол ба самти чапи майдон буд ки бозигарони дастаи Рангон топро соҳиб шуданд ва паси муаллиқ аз ҷониби бозигарони даста айни ҳол беҳтарин нишонзани дастаи Рангон мас сарвони ҳамин бошгоҳ Лаҷон Орзузода ба ҳисоб меравад ки дар бозии қаблӣ тавонист ва дар рӯзаи дастаи моҳир гол занад. ин бозингар дар ҳисоби худ 6 гол дорад. ӯ баъдан мутаносибан дар мавқеъҳои дуюм Абдулло Азизов ва Адҳамҷон Абдуллоеванд ки дар ҳисоби худ 5 гол дорад. Эҳсон Чалаев 3 гол дорад. Худойдод Узохов ҳамроҳ бо Абдуллоев 2 гол дорад. аниқтараш бо Умедҷон Абдуллоев бозигари рақами 8 дастаи Рангон. бозам қоида вайронкунӣ ба қайд гирифта мешавад ва фоидаи бозигарони дастаи Рангон аст. ин маротиба Эҳсон Чалаев аз пои афтонида шуд. қабл аз он низ яке аз бозигарони дастаи Рангонро инҷо аниқтараш Сабои Камарро инҷо мизбонон аз пои афтониданд. ишора мешавад ки довар бояд ба ёрии бозигари дастаи Сабои Камар шитобад. ба ғайр аз Ҳусейн Яъқубов инчунин дар ҳайати дастаи Сабои Камар Соҳибҷон Ваҳобов низ яке аз беҳтарин нишонзанҳои ин даста аст ки дар ҳисоби худ 7 гол дорад. дар бозии қаблӣ муқобили дастаи Исфара маъз ҳамин бозингар тавониста буд ки хетрик кунад. инчунин Насим Мамадқулов низ яке аз беҳтарин нишонзанҳои дастаи Сабои Камар ба ҳисоб меравад. дар мавсими кунунӣ ин бозигар 5 гол дорад дар ҳисоби худ ва Хуршед Ямаков низ то ба даври 16-ум дар ҳисоби худ 4 голро ба қайд гирифтааст. туб аз аут ба бозӣ ворид карда мешавад аз ҷониби Азимҷон Юнусзода бозигаре ки дар нимаи аввал бозии хуб нишон дод ва қариб ҳамаи вазъиятҳои стандартиро ки шуморашон зиёд буданд маҳз ҳамин бозигари рақами 77 дастаи Рангон ба бозӣ ворид кард. ҳанӯз аз оғози нимаи дуюм бубинед ки шумораи қоидавайронкуниҳо хеле зиёданд. бозигарони ҳар ду тим ҳам бештар ба иштибоҳ мебаранд. Искандар Мамадқулов ки аз вазъияти стандарти ба бозӣ инҷо ҳисоб ба самти пеш буд ва мавқеъе ки дар он ҷо Соҳибҷон Ваҳобов қарор дошт ин бозигар натавонист ки тӯбро бигирад. Абдулла Азизов аз самти чапи майдон ҳуҷуми дастааш мутақидат мебахшад. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ зарба бо сарамбод аз ҷониби Адҳамҷон Абдуллоев ва инҷо Азизбек Султонов низ фурсати зарбазанӣ пайдо кард. беҳтарин имконият буд барои Адҳамҷон Абдуллоев. зарбае ки бо сар ин бозигари рақами 11 дастаи Рангон анҷом дод дарвозабон онро баргардонид. беҳтарин фурсат акнун дар қисмати дуюми рақобат барои бозигарони дастаи Рангон пайдо мешавад. Ҳусейн Яъқубов тӯбро ба дастаи дигараш пас медиҳад. Сунатулло Мавлонов ва Мавлоновро аз пои афтонид Алишер Эргашев.
зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи бозигарони дастаи сарӯи камар аст. расулҷон маҳмадҷонов дар назди тоб. абдулло азизов дар муқобиле қарор дорад. сад мегузорад бозингар. ирсоли расулҷон маҳмадҷонов ба дохили ҷарима гол. ҳусейн яъқубов зарба мезанад ва ин гол аст. ҳусейн азиз дар дақиқаи 57-уми рақобат беҳтарин нишонзани дастаи сарӯи камар ҳисоби бозиро боз мекунад. беҳтарин фурсат барои меҳмонон пайдо шуд ва онҳо тавонистанд ки аз ин имконият бо самар истифода баранд. ҳусейн яъқубов акнун голи 16-ами худро дар мавсими ҷорӣ ба ҳадаф мерасонад ва шумораи голҳои худро бо нарзулло ашурализода бозигари дастаи душанбе баробар мекунад. ҳар ду бозигар акнун беҳтарин нишонзани лигаи якум дар мавсими ҷорианд. бубинед ки дар қисмати аввали рақобат бештар сурхпӯшҳо дар ҳуҷум буданд, бештар имкониятҳои голзанӣ фароҳам карданд, вале аз он истифода накарданд. дар футбол як қонуни нонавиштае ҳаст ки агар ту аз имконияти худ истифода набарӣ, албатта рақиб истифода хоҳад буд ва маҳз ҳамин чизро мо дар ин бозӣ мушоҳида кардем. бубинед ки имконияти беҳтарин фароҳам карданд бозигарони дастаи сарӯи камар ва онро тавонистанд ки бо гол ба анҷом расонанд. гарчи дар қисмати аввали бозӣ сафедпӯшҳо фурсатҳои кам доштанд ва ҳамагӣ як дафъа мо дидем ки ба самти дарвозаи Равшан Содиров зарбае анҷом дода шуд ки онро дарвозабони дастаи рангон бардоранд. дар нимаи дуюм низ яке аз нахустин вазъиятҳои хавфнок буд ба дохили ҷаримагоҳи дастаи рангон ки онро бубинед ки ҳусейн яъқубов бо гол ба анҷом расонид. аз қабати дуюм хеле олӣ бозӣ кард бозигари рақами 10 дастаи сарӯи камар ва тавонист ки бо сар тӯбро ба кунҷи рости дарвозаи Равшан Содиров равон кунад, ҳисоби бозиро боз намояд. сафедпӯшҳо дигарбора натавонистанд ки тӯбро хуб коркард кунанд. акнун соҳибони майдонро мебояд ки фаъолтар бишаванд то ҳолатҳои хавфнокро дар дохили ҷаримагоҳи сафедпӯшҳо бештар ҳам кунанд. абдулло азизов тӯбро ба давлатҷон орзузода пас медиҳад, ба қафо ирсол гардид, ба самте ки фирӯз давлатов қарор дошт ва тӯбро аз майдон мерон карданд бозигарони дастаи сарӯи камар. тағйироти дуюм дар ҳайати дастаи рангон инҷо иттифоқ афтод. адҳамҷон абдуллоевро ҳикматулло шарипов аз майдон гирифт ва акнун дар мавқеи ӯ бозигари рақами 17 худойдод узоқов ба бозӣ ворид мешавад. тағйирот вобаста ба мавқеъ набуд. ин маротиб низ дар мавқеи нимҳимоятгар сармарбии дастаи рангон ҳамлаварро ба бозӣ ворид кард ва акнун ин аз он шаҳодат медиҳад ки сармарбии дастаи рангон таваҷҷӯҳро ба хатти ҳамла бештар кардааст ва дуюмин ҳамлагар аст ки дар қисмати дуюм ба ҳайати дастаи рангон ворид мешавад. қоида вайронкунии навбатӣ ва суди бозигарони дастаи рангон аст. паси Меҳроҷ Ниёзов ба самти рости майдон буд ки ин маротиб низ дифоъгарони дастаи сарӯи камар имконият пайдо карданд ки ин вазъиятро бартараф кунанд. азимҷон юнусзода аз авт тӯбро ба бозӣ медарорад. паси ӯ ба маркази ҷаримагоҳ. искандар муҳаммадқулов ин вазъиятро бартараф кард. зарбаи кунҷии навбатӣ ба суди бозигарони дастаи рангон аст. имконияти хуб то ҳамлаварони қоматбаланди сурхпӯшҳо аз ин вазъият истифода баранд. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. зарба бо сар буд аз ҷониби Азизбек Султонов. маротибаи дигар мавҷи нави ҳуҷуми бозигарони дастаи рангонро мо метавонистем ки мутаваҷҷеҳ бишавем. он ҳам қатъ гардид. сурхпӯшҳо дигарбора ба ҳуҷум мегузаранд.
ارسال نوبتی هم انجام داده شد از جانب خدایداد اوساقوف. عکس‌العمل هجوم بازیگران دسته سرای کمر میتواند که آغاز یابد، ولی اینجا علیشیر گاشف پیش دستی کرد و توپ را صاحب شد. عبدالله عزیزов با توپ قرار دارد. مسعود و دالاجان ارزوزاده امکانیت پیدا میکند. سربان دسته رنگان و ببینید که این بازیگر نتوانست ضربه دقیق و سمت چارچوبه دروازه انجام دهد. امکانیت ها زیادند برای بازیگران دسته رنگان و خوب هم هستند، ولی از چه باشد که بازیگران دسته رنگان نتوانسته ایستادند هجوم‌های خطرناک خود را تا به نقطه نهایی موقع رسانند. چالایف توپ را صاحب می‌شود. هجوم نوبتی بازیگران دسته رنگان میتواند از سمت راست میدان آغاز یابد. اینجا توپ را خوب کارکرد کرده نمیتواند. عزیزبک سلطانوف حمله‌ور دسته رنگان. دالاجان ارزوزاده به سمت پیش حرکت میکند و عبدالله عزیزов پاس داد و عبدالله عزیزов نتوانست که توپ را از پرویز بخاروف گذراند. بازیگر دسته سرای کمر اینجا از پای میافتاند. فیروز دولت حمایتگر دسته رنگان. صاحبجان وهابوف یکی از بازیگرانی که امکانیت‌های زیاد داشته این رقابت. پرویز بخاروف رو از ضربه جریمه با بازی وارد کرد. ارسال با داخل جریمه‌گاه با سمت که حسین یعقوبوف قرار داشت. امکانیت نوبتی برای سفیدپوش‌ها که اینجا با سروسایمگی را می‌دهند. حسین یعقوبوف حمله‌ور مرکزی دسته سرای کمر شاید از سببی که قد کمتر اثر دارد توپ‌هایی که در قسمت دوم ارسال کرده می‌شوند آنها را خوب کارکرد کردن نمی‌تواند و شاید محض همین چیز سبب اساسی باشد و شاید یکی از کمبودی‌های این حمله‌ور محض همان قد نسبتاً پست‌تر داشته باشد. ولی با وجود آن در این رقابت این بازیگر توانست که در قسمت دوم خوبتر بازی کند و گل هم زند. سفر نباتوف از دروازه خود را با بازی وارد کرد. باز هم سفیدپوش‌ها آن را صاحب می‌شوند. ارسال به سمت خط حمله بود. اینجا صاحبجان وهابوف پیخست کرد که در حالت افساید است و از این خاطر کوشش هم نکرد که با سمت توپ حرکت کند. فیروز دولتوف توپ را به هم دسته دیگرش پس میدهد با شاروخ عبدالحکیم. دیگر باره فیروز دولتوف با سمت که در اونجا از اینجا یونس زاده قرار دارد. توپ دیگر باره با یونس زاده پس داده شد. از اینجا یونس زاده بازیگر است که در خط محافظه بازی میکند. انخترش در خط نیم محافظه حمایه کناری راست این بازیگر نمایی کرده ایستاده است و بیشتر به هجوم پیوست میشود این بازیگر. ساربان گیردکوف آمادگی میگیرد از هیئت ذخیروی تا با بازی وارد شود. با احتمال زیاد این بازیگر صاحبجان وهابوف را عوض خواهد کرد.
ба амал омад ва акнун мо Сургон Гирдакевро дар бозӣ хоҳем дид. Бозигаре ки таҳти рақами 23 дар хатти нимуҳофизаи дастаи сарои камар бозӣ хоҳад кард. Сармураббии даста Аловиддин Мавлонов бубинед ки ҳамлаварро аз майдон мегирад ва дар мавқеи ӯ нимуҳофизат бозигаре ки дар хатти нимуҳофиза бозӣ мекунад ба майдон ворид мекунад. бозигарони дастаи рангон тӯбро соҳиб мешаванд. Фирӯз Давлатов пас ба самти пеш, Давлатҷон Орзузода гарбора сарбони дастаи рангон натавонист ки тӯбро соҳиб шавад. маротиб бошад Фирӯз Давлатов ба иштибоҳ ро дод. Шарифҷони Мансур ба майдон ворид мешавад. Ин бозингар Эҳсон Чалаевро иваз кард. ӯ дар ин рақобат намоии волеи бозигари рақами 21 дастаи Муаммон мушоҳида накардем. ҳарчанд дар бозигари қаблӣ намоии хуб нишон медод ва голҳо низ мезад. дар рақобате ки ба муқобили дастаи Ваҳдат дар ин бозӣ дар ин варзишгоҳ аниқтараш бозигарон дастаи рангон баргузор карданд. маҳз ҳамаи бозигари рақами 21 дастаи рангон гол зада буд ва бо ҳамон ягона голе ки ин бозигар ба ҳадаф расонид дастаи рангон дар он бозӣ тавониста буд ки ба пирӯзӣ даст ёбад. ба сабабе ки дар ин рақобат ӯ намои хуб нишон дода натавонист, довари сармураббии дастаи рангон Ҳикматулло Шариповро аз майдон гирифт ва ба мавқеи ӯ Шарифҷони Мансурро ворид кард. Шарифҷони Мансур бозигаре аст ки дар хатти ҳимоя бозӣ мекунад ва кам-кам ба ҳуҷум низ меравад. Сафар Наботов аз назди дарвозаи худ тӯбро ба бозӣ ворид кард ва сурхпӯшҳо онро соҳиб мешаванд. Шарифҷони Мансурро аз пой афтониданд бозигарони дастаи сарои камар. зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи бозигарони дастаи рангон аст ки онро Азимҷон Юнусзода ба бозӣ ворид мекунад. ирсол ба самти муқобили майдон ба мавқеи ки Фирӯз Давлатов қарор дорад. Абдулло Азизов бубинед ки дар рақобати инфиродӣ тӯбро соҳиб шуд, вале аз Парвез Бухоров онро гузаронида натавонист. Алишер Эргашев дар рақобат бо Ҳусейн Яқубов тӯбро зада аз майдон берун мекунад. бозигарони дастаи сарои камар акнун тӯбро бояд аз аут ба бозӣ ворид намоянд. Парвез Бухоров ирсол ба самти Ҳусейн Яқубов аст. инҷо паси хуб анҷом дод. бозигари дастаи рангон имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи сарои камар пайдо мешавад. фурсат буд ва бубинед ки чӣ гуна натавонистанд аз ин имконияти беҳтарини худ онҳо истифода баранд. Шарифҷони Мансур бозигаре ки дар қисмати дуюми рақобат дар ҳайати дастаи рангон бозӣ мекунад шуд вазъияти беҳтарини сафарпӯшҳоро аз дохили ҷаримагоҳи худ бартариф кард. Сунатулло Мавлонов аз аут тӯбро дигарбора ба бозӣ ворид мекунад. пас дода шуд ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. зарбаи кунҷи Алишер Эргашев натавонист ки тӯбро хуб қабул кунад ва тӯб аз назди пойҳои ӯ аз майдон Расулҷон Маҳмадҷонов аз зарбаи кунҷи тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. ирсол ба ҷаримагоҳ Абдулло Азизов бартараф кард. инҷо сурхпӯшҳо натавонистанд ки ба ҳуҷум бизананд. идораи дузоховро аз пой афтониданд бозигарони
ҳамин чизро довари рақобат ба инобат гирифт ба фоидаи бозигарони дастаи Рангон зарбаи ҷаримавӣ кард. Алишер Эргашев ирсоли ӯ ба самти Фирӯздавлатов буд ки ноаниқ рафт ва сафедпӯшҳо тӯбро соҳиб шуданд. Ҳусейн Яқубов имконият дорад то ҳуҷуми дастаашро тақвият бахшад. бубинед дифоъгарон пурра ба мавқеъҳои худ боз гаштан имконият барои Ҳусейн Яқубов зарбаам иҷро мекунад бозигари дастаи Сарои Камар ва Равшан Зодиров ин вазъиятро бартараф кард. Зарбаи хубтар анҷом дода натавонист бозигари дастаи Сарои Камар аз сабабе ки дифоъгарони дастаи Рангон пурра дар мавқеъҳои худ буданд ва ин ҳолатро бартараф кард дарвозабони даста Равшан Зодиров. сурхпӯшҳо маротибаи дигар мехоҳанд ҳуҷуми хешро созмон бидиҳанд, вале ба Азизбек Султонов имконият надоданд. дифоъгарони дастаи Сарои Камар Азимҷон Юнусзода иҷозат медиҳад то Ҳидоятдор Усуқов ин вазъиятро истифода кунад ва аз зарбаи ҷаримавӣ тӯбро се тан аз бозигарони дастаи Рангон дар назди тӯб қарор доранд. доварам иҷозат дод тӯб ба бозӣ ворид гардед. ҳамон анҷомдиҳии ҳамла ба бозигарони дастаи Рангон нарасида истодааст. яъне ягон бозигаре аз миёни онҳо пайдо намешавад то ки ҳуҷуми дастаашро то ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расонад. имконият барои бозигарони дастаи Рангон метавонад пайдо шавад. ирсол ба самти муқобил, ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ва тӯб дигарбора ба самти Фирӯз Давлатов равон гардид. Абдулла Азизовро аз пой афтониданд бозигарони дастаи Сарои Камар. бояд ёдовар шавем ки то ба дақиқаи 74 бозӣ довари рақобат Қурбонмурод Шарипов ва ягон тан аз бозигарони ҳар ду тим корти зард нишон надодааст. Азимҷон Юнусзода бозигаре ки одатан вазъиятҳои стандартиро иҷро мекунад. ин маротиб низ иҷозат дод то Абдулазизов ҳамитараш тӯбро ба бозӣ ворид намояд. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ боз ҳам дар қабади тӯбро соҳиб шуда наметавонад бозигарони дастаи Рангон. кӯшиши зиёд ҳам кард бозигари дастаи Рангон то тӯбро соҳиб шавад ва инҷо довар ишора мекунад ки ҳангоми қабули пас Меҳроҷ Ниёзов дар ҳолати мубозӣ будааст. Комрон Холмуродов ва Субҳон Ҷумъазода омодагӣ мегиранд то ба майдон ворид шавад ва пас аз чанд лаҳза мо шоҳид мешавем ки ин ду бозигар киҳоро аз майдон хоҳанд гирифт. бо эҳтимоли зиёд Шоҳрухи Абдуҳаким аз майдон гирифта мешавад.
меҳроҷ ниёзов ҳамроҳ бо шоҳрухи абдуҳаким аз майдон гирифта шуданд ва дар мавқеи онҳо бозигари рақами 20 шарифҷони мансур ва бозигари инҷо аниқтараш бозигари рақами 3 комрон холмуродов ва бозигари рақами 6 субҳон ҷумазода ба бозӣ ворид гардиданд. ҷумазода таҳти рақами 6 дар мавқеи нимниҳоя бозӣ мекунад ва комрон холмуродов бозигаре ки таҳти рақами 3 аз ҳайати захирави бозӣ ворид шуд дар мавқеи нимниҳоя аст. сармураббии дастаи рангон ҳикматулло шарипов дар ин рақобат 5 тағйирот анҷом дод. комрон холмуродов, шарифҷони мансур, субҳон ҷумазода, худойдодузоқов ва абдулазиз ба бозӣ ворид кард ва аз майдон меҳроҷ ниёзов, исломиддин ҳакимов, шоҳрухи абдуҳаким, атамҷон абдуллоев, эҳсон чалаев ва султон азизов ба бозӣ ворид шуданд. бубинед ки чӣ гуна зарбаи хуб анҷом медиҳад ҳусейн яъқубов ва тӯб ба тири дарвоза мерасад. беҳтарин фурсат буд барои меҳмонон то ҳисоби бозиро 2-0 намоянд. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи рангон пайдо мешавад. беҳтарин фурсат ба азизбек султонов пайдо шуд. дар замин хоб аст ҳамлавари марказии дастаи рангон. дарвозабон пешдастӣ кард. сафарнаботов ва ин ҳолати беҳтарини бозигарони дастаи рангонро бартараф кард. довар иҷозат медиҳад ки тӯб аз назди дарвозаи дастаи сарои камар ба бозӣ ворид шавад. аут ба фоидаи бозигарони дастаи сарои камар аст. нисбат ба қисми аввали бозӣ дар нимаи дуюми рақобат бозигарони дастаи сарои камар бозӣ беҳтар нишон дода истоданд. ҳарчанд дар ҳаяти ин даста маги як тағйирот буд ки соҳибҷон ваҳобов аз майдон гирифта шуд ва дар мавқеи ӯ сулбон гирдаков ба бозӣ ворид гардид. вале ҳамон хастагӣ дар вуҷуди бозигарон эҳсос карда намешавад. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи сарои камар пайдо мешавад. шодибек ғафуров бозигаре ки вазъиятҳои стандартӣ ва зарбаҳои ҷаримаиро маҳсин бозингар анҷом медиҳад ба дохили ҷаримагоҳ ирсол кард. алишер эргашев аз ҳайати дастаи рангон онро бартараф намуд. боз ҳам зарбаи ҷаримавӣ, боз ҳам вазъияти стандартӣ ва ин маротиб сафедпӯшҳо ба ҷаримагоҳи дастаи рангон наздиктар мешаванд. бозигарони дастаи рангон ба доварон морӯзигӣ баён мекунанд ки инҷо ҳамаш аз рӯи қоида буд ва мо аввалин корти зардро дар дасти довар мебинем ки он ба дарвозабони дастаи рангон равшан содиров нишон дода шуд.
Исмоилҷон Маҳмадҷонов тасмим мегирад тӯбро аз зарбаи ҷаримагӣ ба бозӣ бурда намояд. ирсоли бозингар ба дохили ҷаримагоҳ зарба анҷом дода шуд аз ҷониби Сорбон Гердаков. вале тӯб аз паҳлӯи дарвоза ҳаракат мекунад ва аз майдон берун мешавад. Сорбон Гердаков бозигаре аст ки дар мавсими кунунӣ 3 дафъа ба дарвозаи ҳарифон гол задааст, яъне ин бозигар дар ҳисоби худ дар мавсими ҷорӣ 3 гол дорад. фурсат барои бозигарони дастаи рангон пайдо мешавад. Зарба бо сар ва беҳтарин имконияти хуб барои бозигарони дастаи рангон ба вуҷуд омад. ирсоли Абдулло Азизовро дидем ба дохили ҷаримагоҳ ва мутаассифона Азизбек Султонов натавонист ки бо сар зарбаи дақиқтар анҷом диҳад. корти зарди дуюм ба Парвез Бухоров нишон дода шуд. аз рӯи шумораи кортҳои зард акнун дастаҳо баробар мешаванд. Абдулло Азизов кӯшиш кард то тӯбро соҳиб шавад, вале он аз майдон берун рафт. Фирӯз Давлатов дар рақобат бо бозигари дастаи Сарои Камар ва хато роҳ дод. ва ӯ Сорбон Гердаковро аз пой афтонид. дуюмин корти зард ба бозигарони дастаи рангон нишон дода шуд ба Фирӯз Давлатов. Шодибек Ғафуров тӯбро ба самти пеш пас медиҳад ба самти Сорбон Гердаков. ирсоли Гердаков ба дохили ҷаримагоҳ, вале касе нест ки аз қабати дуюм тӯбро соҳиб шавад. аниқтааш ирсоли бозигари рақами 23 дастаи Сарои Камар хеле баландтар аз ҷаримагоҳ анҷом дода шуд ва ба ин тартиб ҳуҷум низ қатъ гардид. то ба ин дақиқаҳо бозигарони дастаи рангонро мебоист ки фаъолтар шаванд, чунки онҳо дар майдони худ бозӣ карда истоданд, дар назди мухлисони хеш, ва албатта бояд дар ин майдон онҳо соҳиби имтиёз шаванд. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ анҷом дода шуд, вале тӯб аз пои бозигарони дастаи Сарои Камар аз майдон берун шуд. вале мо дар қисмати дуюми бозӣ нисбат ба нимаи аввал ҳуҷумҳои хавфноки бозигарони дастаи рангонро камтар мушоҳида карда истодаем. зарбаи кунҷӣ аст ба фоидаи сурхпӯшҳо. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ, дифоъгарони дастаи Сарои Камар онро бартараф карданд. Комрон Холмуродов тӯбро ба дастааш ирсол кард, сафедпӯшҳо онро соҳиб шуданд. дӯстони азиз, мухлисони футбол дақиқаи 85-уми рақобат ҷараён дорад. ҳисоб 0-1 ба фоидаи бозигарони дастаи Сарои Камар аст. дар рақобати инфиродӣ бозигари дастаи Сарои Камар аз пой афтид ва довар ишорат кард ки бозӣ бояд идома ёбад, чунки дар он ҳолат қоида ҳаромкунӣ набуд аз ҷониби бозигари дастаи рангон. тӯб аз майдон берун мешавад ба фоидаи бозигарони дастаи Сарои Камар. меҳмонон акнун оҳиста оҳиста ба кашидани вақтро медиҳанд. албатта онҳо пешсафанд ва ин дар футбол як чизи маъмулӣ ҳам ҳаст. Хуршед Ямаков бозигари бо таҷрибаи дастаи Сарои Камар омодагӣ мегирад то ба бозӣ ворид шавад.
Абдулазезов ва Давлатҷон Орзузода тӯро пас медиҳад ва қафо баргардонда шуд. Дигар бора Абдулазезов ва Алишер Эргашев пас медиҳад. Паси Эргашев ба самти рости майдон. фурсати навбатӣ аст барои ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. Давлатҷон Орзузода осхар зарба иҷро кард бозигари рақами 10 дастаи Рангон. توپ از پهلوی دروازه حرکت کرد و از میدان بیرون شد. نسیم محمدقلوف از میدان گرفته می شود، چگونه که با ما اشارت کردند. در موقع او اکنون بازی را بازیگر رقم 88 خورشید یاماکوف ادامه خواهد داد. علویدین مولانوف اینجا حمله رو از میدان گرفت و در موقع او نیم حمایتگر رو با بازی وارد کرد. خورشید یاماکوف تو با این دور علاقه 4 گل در نام خود دارد در موسم کنونی و میبینیم که در این بازیگر میتواند با دروازه دستای رنگون گل زند و یا نه. سرخپوش‌ها توپ رو اداره میکنند. ارسال با سمت فیروز دولتوف بود، دفاعگر دستای رنگون توپ رو با دستای دیگرش پس میدهد. عظیم جان یونسزاده، پس یونسزاده نوانق بود و بازیگران دستای سر و کمر اون رو صاحب میشوند. امکانیت است برای حسین یعقوبوف. توپ رو از الیشر ارگاشف گرفته نتوانست. اشتباه خود رو جبران کرد بازیگر رقم 14 دسته رنگون. امکانیت برای بازیگران دسته رنگون بود و توپ را خوب کارکرد کردن نتوانست عبدالله عزیزов. دولتجان ارزوزاده میتواند حمله نوبتی بازیگران دسته رنگون رو ادامه دهد و نه، اینجا با یک صدگذاری این حالت رو نیز پرویز بخاروف برطرف کرد. حسین یعقوبوف همراه با الیشر ارگاشف تلاش میکنند برای گرفتن توپ. یانز با سود بازیگران دسته رنگون جمع شد. به موقعهای خود را خیلی زیاد خالی مانده ایستادند دفاعگران دسته رنگون و این باعث بر آن می شود که اکنون سرای کمری ها انخرش بازیگران ناحیه 5 بیشتر با هجوم گذارند. دولتجان ارزوزاده با سمت عظیمجان یونسزاده پس میدهد. پس یونسزاده با سمت دیگر میدان. اینجا دیگر باره سفید پوشا توپ رو گرفتند. پس خوب بود از جانب حسین یعقوبوف با سمت سوربون گردکوف. ابو مسلم خودویف از هیئت دسته سرای کمر با بازی وارد می شود و او تالیف گل یگانه این رقابت در دقیقه 57 حسین یعقوبوف را عوض می کند. تغییرات سوم است که در این بازی علویدین مولانوف سرمربی دسته سرای کمر و بازی وارد می‌کند. ضربه بود از جانب رسول جان محمدجانوف که آن از بالای چارچوب دروازه حرکت کرد و از میدان بیرون شد. داوری رقابت با وقت اساسی نیمه دوم 7 دقیقه اضافه کرد. یعنی بازیگران دسته رنگون رو برای غلبه 7 دقیقه جدا میکند و 7 دقیقه دیگر برای بازیگران دسته رنگون جدا می شود تا این بازی رو از باخت نجات دهند. عظیم جان یونسزاده پسی او با داخل جریمه‌گاه بود. این با ضربه همونان بود ولی نه اونقدر ضربه قوی انجام داد. دفاعگر دسته رنگون
Сафар Наботов тӯбро тавонист ки соҳиб шавад ва аз назди дарвозаи худ онро ба бозӣ ворид кунад. Сурбон Гирдаков натавонист тӯбро ба даст биёрад. Сурхпӯшҳо тӯбро соҳиб мешаванд. Абдулло Азизов ва натавонист ки дуруст тӯбро дар назди пойҳои худ нигоҳ дорад. Парвиз Бухоров маротибаи дигар вазъияти хавфноки бозигарони дастаи рангонро бартараф кард. Абдулло Азизов фиштолиҳо аз зарбаи кунҷи ба дохили ҷаримагоҳ. Инҷо Юнусзода ҳам фурсати зарбазанӣ пайдо кард, вале зарбаи на он қадар хуб анҷом дод. Бозигарони дастаи рангон ҳуҷуми худро идома медиҳанд. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ва Сафар Наботов тавонист ки тӯбро бо даст дошта бигирад. То рафт вақт камтар мемонад барои бозигарони дастаи рангон. ҳуҷуми навбатии бозигарони дастаи сарӯи камар аз самти рости майдон метавонад оғоз шавад. Сунатулло Мавлонов натавонист ки ин ҳуҷумро ба охир расонад. Аниқтараш Фирӯз Давлатов дифогари дастаи рангон ба ин бозигар нагузошт ки ба дохили ҷаримагоҳи сурхпӯшҳо ворид шавад. Парвиз Бухоров аз авт тӯбро ба бозӣ медарорад. Бозигар бубинед ки бо ду тан аз бозигарони дастаи рангон бо мубориза бурд. Хуршед Кабутов Алишер Эргашев бо тӯб ба Абдулло Азизов пас медиҳад. ирсоли ӯ ба самти Сурбон Ҷумазода буд ки дигар бора сарои камариҳо тӯбро соҳиб шуд. пас ба самти пеш. инҷо довари кунҷӣ ишорат мекунад ки ҳангоми қабули пас Хуршед Ямаков дар ҳолати номбозӣ қарор доштааст. Сармураббии дастаи рангон то ба ин дақиқаҳо ҳамаи тағйироти мавҷударо анҷом дод. 5 тағйирот буд ки ба бозӣ ворид кард. Сармураббии дастаи сарои камар бошад ҳамагӣ 3 тағйирот ба ҳайати дастааш ворид кардааст. Хуршед Ямаков, Абумуслим Худоев ва Сурбон Гирдаков ба бозӣ ворид гардиданд. Насим Мамадқулов, Ҳусайн Яқубов ва Соҳибҷон Ваҳобов ба аз майдон гирифта шуданд. Абдулло Азизов зарба зад ба самти дарвоза. зарбаи на он қадар қавӣ анҷом дода шуд аз ҷониби бозигари рақами 19 дастаи рангон. дӯстони азиз, гуфтем ки дар баробари ин рақобат як бозии дигар низ ҳаст ки айни ҳол доир шуда истодааст. бозии миёни дастаҳои Сомон ва Моҳир ки дар майдони хонагии дастаи Сомон дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Данғара баргузор шуда истодааст ва он бозӣ низ бо ҳисоби 1-0 дар қисмати аввал ҷамъбаст шуд ва қисмати дуюми он рақобат айни ҳол идома бурад. то ба қисмати дуюм бозигарони дастаи Сомон дар он рақобат пешсаф буданд. Абдулло Азизов бозигари дастаи рангон бо тӯб қарор дорад. ба Давлатҷон Урзузода пас медиҳад. тӯб ба Қафо ба самти Фирӯз Давлатов пас дода шуд. гарбора ба Абдулло Азизов ирсол шуд. ирсоли бозигар ба дохили ҷаримагоҳ. бубинед ки ба тӯб расида наметавонад Азизбек Султонов. Азизбек Султонов дар ҳамин равзанаи гузариши трансфери ба ҳайати дастаи рангон шомил шуд. як гол низ дорад дар ҳисоби худ ин бозингар дар мавсими ҷорӣ. бозигарони дастаи рангон пурра ба хатти маркази майдон омаданд. имконият барои бозигарони дастаи сарои камар пайдо мешавад.
Хуршед Ямаков аз биёфтед. Баъд бозӣ бо зидди ин бозигар вайрон нашудааст. Бозӣ идома дорад. Боз ҳам бозигарони дастаи сарои камар ба топ соҳиб мешаванд. Мислов ба дохили ҷаримагоҳ ба самти пеш. Равшан Содиров паси дарвозабони дастаи Рангон ба хатти ҳамла. Инҷо Абдулла Азизов мондагӣ мегирад, футбол соҳиб мешавад. Алишер Гашев, Давлатҷон Орзузода. Боз ҳам сурхпӯшҳо ба тӯб мерасанд. Комрон Холмуродов ба самти муқобили майдон тӯбро пас дод ки сафедпӯшон рост соҳиб шуданд. боз ҳам сурхпӯшҳо ба нимаи майдони бозигарони дастаи сарои камар меоянд. хеле талош карда истоданд бозигарони дастаи Рангон то ҳисоби бозиро баробар кунанд. ва дӯстони азиз, ба ин тартиб садои уштаки довар баланд мешавад. Дастаи Рангон дар майдони хонагии худ аз ҷониби дастаи сарои камар бо натиҷаи 0-1 ба мағлубият дучор мешавад. голи ягонаро дар дақиқаи 57-уми бозӣ Ҳусейн Яъқубов ба ҳадаф расонид. дар инҷо мо гузориши мустақими худро ба итмом мерасонем то гузоришҳои баъдӣ. таҳсияту хунобод бошад. хайр.